салом дӯстон, дирӯз дар Манжуик боз як имтиҳон барои Барселона гузашт. Каталониҳо Малёркаро қабул карданд. Дастае ки барои гирифтани роҳхат ба мусобиқаҳои аврупоӣ мубориза мебарад ва бо дифои муташаккил маъруф аст. ва новобаста ба набудани баъзе бозингарони калидӣ аз ҷумла Роберт Левандовски ки маҷрӯҳ аст, Барселона бори дигар қуввати характер ва иродаро нишон дод. 3 рӯз пеш Барса дар бозии хонагӣ бо Селта камбек нишон дод ва пас аз ҳисоби 1-3 бо ирода бозиро бо пирӯзӣ ҷамъбаст намуд. Фишори тақвим зиёд аст. Дар пеш финали ҷоми Испания ва мубориза бо Интер дар Лигаи Чемпионҳо. ҳамзамон тақвияти кадри ҳам он қадар хуб нест. Дар набудани Левандовски ҷои ӯро Ферран Торрес ишғол кард ва хатти ҳуҷум таҷрибавӣ ба назар мерасид. Малёрка низ дар ҳайати пурра набуд, аммо дар пасманзари омори қаблии бозиҳои дастаҳо имконияти меҳмонон кам буд. Дар даври аввали мавсим Барса 5-1 пирӯз шуда буд ва дар 10 бозии охир танҳо як мусовӣ доштанд. дӯстон, мо бозиҳои Барсаро ба таври мустақим дар телеграм-канали худ бо мухлисон тамошо мекунем. Агар хоҳед ки ба ҷамъияти футболӣ ҳамроҳ шуда аз хабарҳои бештар огаҳӣ пайдо кунед, пас ба пайванди дар зери навор даромада обуна шавед. рӯзи 26 апрел моро Эл Классико дар финали ҷоми Испания интизор аст. Реал Мадрид ки дар буҳрон қарор дорад, дар вазъияти бад ба бозӣ омодагӣ мебинад. Аз тарафи дигар Барселона мушкилоти кадрӣ дорад ва ҳамлагари асосии даста Роберт Левандовски ба нилнориҳо кӯмак кардан наметавонад. Ин ҳамаро ба назар гирифта ман қаҳрамонии Барселонаро пешгӯӣ мекунам. Зеро новобаста ба ҳама мушкилот, каталониҳо рӯҳияи чемпионӣ нишон дода истодаанд. шумо ҳам бо 1x пешгӯии худро карда бо истифода аз калимаи серноки TG Барса то 8000 сомонӣ соҳиби туҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз дақиқаҳои аввали бозӣ бо Малёрка маълум буд ки каталониҳо қувваро ба таври лозима сарф намекунанд. Барса фишор меовард, лаҳза паси лаҳза месохтанд, аммо дифои меҳмонон ва бозии афсонавии дарвозабон Роман интригаро муддати зиёд нигоҳ дошт. То танаффус Барселона зиёда аз 20 зарба зад, аммо ҳисоб ҳамоно 0-0 буд. ҳуҷум паси ҳуҷум. Ямал ва Олмо роҳ мекуфтанд. Фати аз ҳар мавқеъ зарба мезад. Торрес мекӯшид ба ҳадаф бирасад. Гави ва Педри маркази майдонро идора мекарданд. лаҳзаҳои голзанӣ дар ҳисоби каталониҳо зиёд буд, вале гӯё кори онҳо имрӯз омад намекард. Малёрка фақат бо вокуниши камшумор ҷавоб медод ва танҳо дар дақиқаи 55 нахустин лаҳзаи хатарнокро эҷод карданд. ҳама чизро голи тезкори Барса дар нимаи дуюм ҳал кард. Гарсия аз фланги рост ба ҷаримагоҳ ба Олмо пас дод ва ӯ аз зери дифоъгарон ба кунҷи поёнии дарвоза зарба зад. ин гол натиҷаи бартарии комили Барселона буд. то охири бозӣ каталониҳо ҳамоно ҳуҷум мекарданд, аммо ҳисоби бозӣ тағйир наёфт. вале ин пеш аз ҳама бо туфайли бозии қаҳрамононаи Роман ки чандин маротиба дастаашро наҷот дод ба вуқӯъ омад. ин ғалаба моҳияти амалигардонии нақша ва сабр аст. бале, Барселона метавонист бештар гол занад. зиёда аз 25 зарба, назорати комили туп, хатар аз флангҳо, даҳҳо зарбаҳои кунҷӣ. аммо маҳз чунин бозиҳо ки ҳама чиз ба осонӣ пеш намеравад, характери даста ва боварӣ ба қувваи худро қавӣ мекунад. набудани Левандовски ҳис мешуд ва даста дар марҳилаи охири ҳуҷум оромии зарурӣ намерасид. бо ин ҳам ҳамлагарони ҷавон Ямал, Олмо, Фати бори дигар исбот карданд ки қодиранд масъулиятро ба дӯш бигиранд. ин бозӣ имкон дод ки Барселона афзалияти худро аз рақибон нигоҳ дорад ва пеш аз бозиҳои ҳалкунандаи мавсим бовариро зиёд гардонад. Барселона боз пирӯз шуд, на бо ҳисоб, балки бо пухтагӣ ва малакаи ба анҷом расонидани бозиҳои душвор. дар пеш бархурдҳои сахттар нилнориҳоро интизор аст ва мо умед ба он мебандем ки Барселона ва Ханси Флик ба ҷоизаҳои деринтизори худ мерасанд. ҳоло даста дар ҳама мусобиқаҳо шонси пирӯзиро дорад, аммо ин имконият бояд бо хунсардӣ ва бозии даставӣ истифода карда шавад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.